масъули вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон соҳибназар Ғайратшоҳ гуфт, барои равобити бештар байни Тоҷикистону Амрико ҳамоно ниёз боқӣ мемонад. ба қавли ӯ, дар соли 2021 гардиши савдо миёни ду кишвар баробари $44 миллион буд, ки ҷавобгӯи зарфиятҳои ду кишвар нест. ин матлабро намояндаи вазорат дар нишасти вобаста ба 30-солагии муносибатҳои дипломатии Тоҷикистону Амрико иброз дошт. از این رو جانب‌ها امکان وسعت رابطه‌های تجارتی و اقتصادی را پیوسته بیاموزند چون برای گسترش آنها هنوز هم ظرفیت‌های زیاد استفاده نشده وجود دارد. амрико дар тӯли 30 сол ба Тоҷикистон $1.8 миллиард кӯмак расондааст. ин кӯмакҳо асосан дар самти амнияту мубориза бо терроризм, таҳкими марзҳои Тоҷикистон ва рушди соҳаҳои маорифу тандурустии равона гардиданд. амрико дар давраҳои мушкилтарин бо Тоҷикистон буд ва хоҳад монд. мо ӯҳда дорем, ки дар рушди амният ва шукуфоии Тоҷикистон дастгирии худро дареғ надорем. кӯмакҳои амрико ба Тоҷикистон дар ҷабҳаҳои гуногун ироа мешаванд. коршиносон мегӯянд, ки сармоягузории амрико ба иқтисоди Тоҷикистон назаррас нест. хилватшоҳи Маҳмуд, таҳлилгари тоҷик, бар ин аст, ки таваҷҷӯҳи амрико ба масоили амниятиву мубориза бо терроризм бештар тамаркуз мешавад. азбаски вазъи геополитикии минтақа ба сурат тағйир меёбад, кӯмакҳои амрико бештар аз масири иқтисод ва иҷтимоъ дида, агар мо кӯмакша дар бахши тиб ва иҷтимоиёт, яъне кӯмаки вояҳои ваксина, ховаёи беҳдоштиро ба назар нагирем, бештар ба бахши амният нигаронида шудаанд. ба мустаҳкамкунии марз, ба вазорати умури дохила, нерӯҳои сарбонии Тоҷикистон. раҳмати калон бораи диққататон ва якҷоя ба пеш. амрико яке аз нахустин кишварҳоест, ки соли 1991 истиқлоли Тоҷикистонро эътироф кардааст ва соли 1992 намояндагии худро дар Душанбе боз намудааст. дар солҳои нахустини истиқлолияти Тоҷикистон бештаре аз сокинони кишвар аз кӯмакҳои ғизоии амрикоӣ бархурдор буданд ва ин амр дар солҳои ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон кӯмаки чашмрас барои сокинон дониста мешуд. ҳамзамон ҳазорҳо сокинони Тоҷикистон дар чорчӯби барномаҳои мухталифи омӯзишӣ дар марказҳои илмиву фарҳангии амрико донишомӯзӣ карда, дар рушди иқтисоди Тоҷикистон саҳм мегузоранд. ҳукумати амрико аз соли 2002 то ҳол ба маблағи беш аз $100 миллион ба бахши маорифи Тоҷикистон кӯмакҳо карда, 28 000 устоди синфҳои ибтидоиро ба давраҳои омӯзишӣ фаро гирифтааст. танҳо дар 2 соли ахир барои ҷилавгирӣ аз хуруҷи бемории ҳамагири COVID-19 ҳукумати амрико 2,5 миллион вояи ваксинаи зидди ин бемориро ройгон ба мардуми Тоҷикистон ироа кардааст.